салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. тамошобинони азиз, беҳад новинкаҳои фасон омадагиай дар ҷоя пайстора. бозори корвона иҷа 8-ум дарвоза тарафи тиллобозор, дуюм қатора саршавии дуюм қатор духтарако ина ҷои апайстора гӯян нишонтон метиҳанд. марҳамат духтаро, аввал сар мекунем аз Баленсиаго, баъд биненда бор чихе новинка бисёр омадагиай якта ба якта ҳамаша нишон метиҳам. хулас ино чанд сомон? 250 сомон штагиай Баленсиага. марҳамат духтаро, чандта ранг дора, каседа дар кора биёен распродаж арзон штагиай. хулас барои ки 300 ба 280 шид, ҳозир 250 сомонай. ана бинен чихе хушрӯ, 250 сомон, чандта ранг доран. ана материалошон хушрӯай. ана ҳабибиёра бинен чихе фасон. и чандай нархаш? тамошобино, вақтҳои охир ҳамин занҳои мо бисёр вақт менависанд ки ягон ҷо кор тавсия тиҳем, ягон коре боша ки мо дар хона нишаста кор кунем. мисол шароити берун баромадан, шароити ягон корхона рафтан надорем, коре боша ки дар назди фарзандомон бошем гуфта менависанд, мепурсанд дар WhatsApp. хулас духтарако, ман як ширката шумода тавсия метиҳам. ширкати Атомика Резки косметика дора. беҳтарин корай барои занҳое ки мехоҳанд дар хона нишаста кор кунанд. ба шумо як телефон дар кор ҳаст тамом духтарако ва интернет. метавонед дар назди фарзандонтон нишаста кор кунеду дигарорам ба кор даъват кунед. иҷа хариди зиёд надорад. дар 6 моҳ як маротиба мехаред тамом ягон маҳсулоти заруритона. баъдан духтарако, хубиш дар чие ки балои шумо намесӯза, аз ваня намеафтӣ, дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирӣ. хулас духтарако, беҳтарин корай. анами хоҳараки ман аллакай муваффақ шидагиай дар анамин ширкат. нависен бо кора мефаҳмона. маҳсулотҳои ширкат да боша тамоман гап нест духтаро. аз косметика сар карда бо тамоми маҳлулу витаминҳое ки барои саломатии мо дар корай, ҳамаи чӣ дора. ҳамаш бори оригинал. духтаро, касе кор кардан мехоҳанд нави ишам 250 сомона. беҳад хушрӯ. ана ба духтарако, ана хе тройка омадагиян. на тройкаҳои фасон, материалаш аҷоибот хушрӯ. сифати нағзаш мана духтара бинен аҷоиб. нархаш 320 сомон, 300 сомон да метиҳанд. бо биёен духтарако ай пеш ҳамроҳи хичон гап занон кунен. бинен чандта рангои хушрӯ омадагай. яна иш фасони бад. размерашон чӣ хелай? стандартай размерашон духтаро. ина ранги халати хичонам астай, ҳозир якта ба якта нишон метиҳем чанд ранг омадагай. хуласиша бинен чихе фасон. гучай ё долчи габанай. мана хулас беҳад хушрӯ. 300 сомон барои шумо тамошобинони азиз. бо биён аз наздик бинен. ана ба двойка астай. и чандай? ишам 300 сомон. мана 280 сомон да метиҳанд. як маротиба омада аз пеш хутон бинен духтарако. каседа доставка дар корай, рақамҳои апайстораро мемонам дар рӯи экран. ҳамроҳи худшон бо гап занед. чизра ки нафаҳмидед? мана беҳад лапшои хушрӯ омадай. мана биненда чанд ранг омадагиай духтарако. марҳамат. нархошон чанд сомай? 200 сомон. ина материалоша аз наздик нишон тиҳам шумода. бинен чӣ хели материало дора. мана тарзи духчон 200 сомон. ино нав арзон шидиянд. бо биёен бо бинен баъзи боре харидорӣ кунен. ҳамчун баъзи курта беҳад нағзай. баъд духтаро, кардиганои фасон омадай хушрӯ. 300 сомон. кардиган хичай духтаро. иҷа да кардигано бисёр омадагиай. иш двойка ё ки кардиганая? кардиганои спорт стил духтаро. 180 метиҳам. бинен чихе дарози хушрӯи ғавсакай ба материалаш нағзакакай. мана ҳозир ай пеш нишон тиҳам. ранги драпай материалаш. мана 200 сомона 180 сомон да метиҳанд.
Azi durangaya. Mana. Mana. Xtaro bad bo novinka. Behad xushru anai. Hamroy yubkashaya. Yubkash kojniya. Bad khudisha binen chhe xushruay. Ai chan rangay bo biyen as pesh binen. Behad fasonak. 360 سومون ای با ارزان میشوه. دوستان عزیز از پیش بیاین با اینا ارزان میشون. مانا کجای فسونی خوش رو نوینکا اینای رنگش هم هستای دیدین چه فسونای بیژوی و بیروزوی با هستای. خلاص اومدید با میبینید یک بار دیگر تکرار میکنیم سروغه را. بازار کروان طرف تیلو بازار 8 دروازه 2 قطار. مانا جای اپای ستوره. Ana kardigani ki xchom pishtagan. Bine chhe xushru idvoykay. Hamrohi kirtasha judoguna ba hamay chi mepshin. Chansmay 350 somon dixtarako. Materialshon fasonay zamsha. Ha spandex materialash. Ina hiç namisha na pat mebruran na digar. Ana digar rangsha diden biruzovoy имсол ҳами ранг мода шидаги да курткоям ҳами бирӯзови буромадагиай ана да кардиганоям хулас бо биён бинен духтаракои хушрӯ инаи ранге ки хичон пӯшидагиан ина ранг мана киртачиҳошон ҳамаш киртои хушрӯай баъзавиай двухниткаяй ҳамаи чикати мепӯшен и сиёҳшам будая мена марҳамат сиёҳам доран хулас беҳад хушрӯ ана баъд бо Anam khe jimpiro. Aha, bori novinka. I chand smay? 320 somon dixtarako. 300 somon da metian azi chand rang omadagi didin. Siyo, korичневый, серый, розовый. Бисёр хушрӯ. Ай пеш бо як маротиба дига хитон омада. Ҳама тарафа тамошо кунен бинен. Беҳтарин. Ана дӯстони азиз двойкои новинка ҳозир нишон метем инош будан дигарош новинкай то охира тамошо кунед ино чанд сом 250 сомон биненда чанд ранг омадагиай марҳамат духтарако чанд рангакои фасон бо омад материалошон аҷоиб хушрӯвай мана беҳад хушрӯ 250 сомон чанд рангай юбкачошкатим мана материалакошон фасони бадан мана диде электро ба духтаро анаи двойкои чи омада қичон пӯшидаги бинен материалаш хушрӯ вилветая беҳад фасонак лапша чандай нарха 250 сомон иёям лапшора бинен чанд ранг дора мана беҳад рангакои хушрӯ дора капюшоншам калони хушрӯа истифода бурда метавонед барои зеб нест бисёр чизо капюшоношон майдакай ва я тамоман намеша пӯшида мана иҷа бинед рангои чихе хушрӯ дора малинови диден аҷоибот 250 сомон размерошон стандартай тамошобино бо биён аз пеш бинем духтаро инаи капюшондоро киртои лапшои новинка омадагия иш капюшона иш бе капюшон нархшон чандай мана инаму 250 сомон иш бошад 220 сомон иш 230 мешава ина хулас иёра бина чӣ рангокои хушрӯ доран капюшондоро ҳамашон 250 сомон 230 сомонда метиан касое ки сафед гуфта буда ина ҳастай хулас беҳад борои новинкаи хушрӯдар ҷои апаи ситора инчунин дариҷа бинед имхе киртои лапшо дар манекен чихе хушрӯай ҳар хелаи дизайношон нархошон чанд сум буд 200 сомонӣ ба двойко ҳастай двойко чандай двойкои 200 сомонӣ шидагия инаи двойко ҳамроҳи бурукошон материалошон двухниткаяй анаиёям двойкаян ҳамроҳи бурукошон инаи диден фисташкивию бирӯзову и чандай инаи дата 250 сомон аи намудошам 250 сомон